ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки боша марҳамат роё кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе бо нархҳои арзон, аз шаҳри Бохтар ва ҳастаи заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Рӯдаки ва ҳастаи заминҳои арзон аз территорияи шаҳри Бохтар ҳам ҳастаи ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Кӯлоб, шаҳри Бохтар, Ваҳдат, Ҳисор, Душанбе ҳастаи. барои ҳам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст. дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 167 сомону 50 дирам. мо бошад навози имрӯзаро сар мекунем. марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, пеша наворо сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки компания грузоперевоз ки Акай Парда зиёда ай 10 сол зиёд аст ки таҷрибаи кори старши корӣ доранд ки ботона соқу саломат бурда мерасонанд. боро аз территорияи Люблино, Садовод қабул мекунанд. агар ки территорияи Москва да боша, ботонам агар зиёдтар боша, рафта худашон аз ҷои кортон, аз ҷои хобтон мегиранд. боро ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, шаҳри Бохтар, Уяли, Хуросон ҳам территория оварда мерасонанд. агар ягон территория дигар ботон бисёр боша, инаш бо маслиҳат мешава бурда меоранд. нархи оварданаш бо маслиҳат аз рӯи кило завес мекунад ва дӯстони азиз, боварӣ астае ки зиёда аз 10 солае ки опити корӣ доранд. ин компанияҳои нав нестанд, одамои кӯҳна ҳастанд ки бо дили пур метавонед ки бортона равон кунед. сета рақам аст ки ҳар се рақамҳошон кор мекунанд. Ака беҳтарин шахсае, ҳамин прамои рақамҳоро худашон ҷавоб медиҳанд. ҳар се рақамҳошон кор мекунанд ва ҳар сешта ҳам WhatsApp, имо пайваст доранд. аз номи канали мо гап занем, бо скидка арзон мекунанд. марҳамат, сомонаи мо ба шумо ҳамин компанияро тавсия метиҳад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар маҳаллаи Неъмат Сулаймон 15 аҳбаф ки рақами хонашае. ноҳияи Восе, маҳаллаи Неъмат Сулаймон, ҷои беҳтарин. ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулат дорад ки седар хона кардагӣ тайёр аст ки як калидор, як ошхона, як баня, гирди хона маҳкама, обсвей дорад. дӯстони азиз, дарахтони меваъдия, даврӯзаи нави пачка, ҳамаш қоидавӣ, анҷомхона 4 тарафаш семиблокати полни худ маҳкам, даврӯзаи замонавӣ, обсвей дорад. дар наздикиш мактаб, мағоза, масҷид, обшим чизои наздикӣ ҳастай. бозори марказӣ мегӯяд дар наздикишай масҷид ҳаст. дӯстони азиз, масҷид дар пеши хона обшим бетариф ҷош ҷои нағз мегӯяд, омада бинен. дастрошна мегӯяд пул дар курш да мегӯяд мефурӯшад бо нархи 300 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. 300 000 сомонӣ нархи хона аст. бадро обши бо кадоме ки ҳамин нали чизум када мегӯяд арзонтар ва муомилаи хуб мекунад. дӯстони азиз, хоб, якум рақамошо рақамо Мегафон Тоҷикистон ҳастаи кор мекунад ва дуюм рақамошо номерои Россия ҳастаи ки нашон кор мекунад. инаш да WhatsApp пайваст доранд. марҳамат, дигар маълумотша гирем. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. дуюм замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар территорияи Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Роҳатии Калон. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, ҷамоати Роҳатии Калон, ҷош ҷои нағзай замини обие. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки гидроавтофаш маҳкамаи обсвей дорад. гирдиванаш полни худ одамо, мактаб, мағоза ҳамаш дар наздикиш. ҷош ҷои бениҳоят мегӯяд хубай срочна мегӯяд пул дар кушда замина фурӯшдам. нархиш бениҳоят арзон 60 000 сомонӣ ҳастае ки бо муомила дорад. 60таш мегӯяд кадоме ки мегирад арзон меша. ихе замино редка ҳам территория меғалтанд. ин ҳамин рақам аст. рақамо Мегафон позитивни кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp ҳам пайваст доранд. дӯстони азиз, аз ҳама хоҳиш прамои дар рақамошон занг занед, қатишон суҳбат кунед, маълумотҳои бештарша гиред. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, ҷамоати Роҳатии Калон, 3 сотиқ замин, замине ки ҳамвор барои хона кардан омода ва тайёрай. обсвет мегӯяд, проблема нестай. марҳамат, бо савдо муомила дорад. метавонед ки дигар маълумотҳои аниқша аз соҳибашон гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, пеши пост, лаби роҳи Калонда ки ҷош ҷои бениҳоят хубае. метавонед ки иҷара мағозаам кунед. уже квартира тайёрае.
якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад 36 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, термис, ремонтҳои замонавӣ дорад. метавонед ки иҷара ягон мағоза ё ки супермаркет ё ки ягон паримахри ягон чигам кунен мешавад. соҳибшон ҳам хеле наистиянд. пешаш дар мактаб, мағозаҳо, аптека, банк, хай обшим ҳама чи дар наздикат ҷои бениҳоят хубай ҳамаи намуд самт машҳур дорад. метавонед ки шумо дорухонам кунен, яъне ки супермаркет, дорухона ягон чи ки мисол агар хоҳем ки мисол квартира набошад, дигар чи боша барои бизнес. дастфирош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ бо арзон мешавад. дар хона мегад ҳеҷ кас зиндаги кардаги нестай, нав тайёр шудага аст, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. дӯстони азиз, техпаспорт, ҳуҷҷатҳои хона, документош мегад тайёра дар номтон када мектиҳанд. 210 таша мегад бо арзон ва муомилаи хубам дорад. ин ҳамин рақамҳо мегафон аст, промои кор мекунад. метавонед ки аями соҳибшон бештар маълумотша гирен. ҷош ҷои нағз, лаби роҳ, ҳама чи дар наздикиш. маромад ягон вариант дошта бошен, хитон қатишон гап занем. аз шумо хоҳиш мекунам ки лайкҳоро гузорем, фаромӯш накунед ва агар имконият бошад селкаи моро дар WhatsApp дар ки ҷое ки метавонед селкаша пайда кунед ва даи бародар занг зада қатишон маслиҳат кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи фириштӣ гуфтага аст соҳибуш. шаҳри Ваҳдат, деҳаи фириштӣ. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 6 дар хона кардага. дӯстон аст ки хонаи дуошона проектҳои нав дар теза часпондага аст. як хонааш барои зиндагӣ тайёр аст ва дигар хонаҳош яъне ки беримон. асосан хай коробкаам гӯё меша барое ки хона барои зиндагӣ дорад, не ки мисол устунош ремонт кардагӣ нестай. проектҳои нав, гӯшти пухта, бехош систем, ҳамаш монолит, паналит, ҳамаш туғри астай, ҳамаш қоидавӣ. об свечам мега дорад. хоб дастфирош намегад мефурӯшад бо нархи 295 000 сомонӣ бо муомила савдои хубам дорад. дӯстони азиз, агар ки нархи хона қиматам боша, бо савдо мешунем. маромад шумо занг занед, бо қатишон савдо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Сангпар гуфтага аст соҳибуш. ҳамагӣ 5 сотиқ замин дорад ки 4 хона кардага. дӯстон аст ки хона яъне ки подвал надорад, подвали 9 метра, такхона, хоб даврӯза, хоб криша задага аст, мансар дорад. хонаи дуошона проект, не ки сохтмонаш ҳамаш ремонтош нопуррае. ҳуҷҷатош мега 100% обсвечам аст, деҳаи Сангпар, шаҳри Кӯлоб. нархша мега 85 та гуфтеса, срочно пул дар кор дай, арзон фурӯхтесиянд. агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар фаҳмидед, дар рақамош аст мегафон, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен. 85 000 сомон бадро акар чанд қадр муомила мекунад инаша аниқ кунен. ягон маълумотош агар нафаҳмида бошем, бо як бор дигар аз соҳибшон занг зада ҳамаша аниқ карда гирен. маромад. мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар, ноҳияи Кушониё, назди аэропорти Бухтарда. 4 сотиқ замин аст бадрон ки сохтмон надорад, хай намеха бо санг панг рехтагӣ бидай, замин обсвет гедашта одамо зиндагӣ доранд. документошам ҳаста мега срочно мега пул дар кора, харидори аниқ боша мегад, нақд боша мега, ягон сумша бо арзон мекунем. ин ҳамин рақамошон дар WhatsApp дошта, рақамошон мега кор намекунад мумкин дар WhatsApp нависа. хай бо рақамошон дар бурга занг занен, не ки дар WhatsApp нависа мега одамони харидор. нархаш мега 45 та бардони азиз бо муомила дошта. 45 000 сомонӣ, не ки наличи қарз, парз, алиш намешавад. наличи суми хори. маромад хайна бо рақамошон мондагай, агар успед карден маромад гирен. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст, дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Маяковский, яъне ки дар Колосовои Маяковскида. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 44 квадрати метр. обсвет ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер, ванна, унитаз, ҳама чи беҳтари, ремонтшам сифатҳои баланд, ҳамаш замонавӣ тайёра. ака дар дуруни хона ҳама чи дора, не ки нагуфтам мевелоша чиша метия наметия, инаша бо маслиҳат хитон гап мезанем. ҷош ҷои нағза мегад, мисол Колосовой ами чи
нархша мегӯяд 330 мегӯям, бо кадоме ки мегиранд арзонтар карда метиҳанд. ин ҳами рақамҳошон промои айхудашунай маромад кадомтон мехарен дига маълумот ча гирен. ҳамагӣ нархаш 330 000 сомонӣ бародарон. хай мега ҷош ҷои нағзай дар наздикиш ҳама чи аст. духонага якумушуна 44 квадрати метр. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, кадомтон агар ягон чи барои фурӯхтан дошта бошед, маромад мо ройӣ кунен. мо дар видеои оянда инами хеле рекламаи хубуш мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бухта, шаҳри қурғонтепа, дар маркази шаҳрда, дар борбад А, яъне 5А пушти марворид, яъне сентри шаҳр мешавад, ҷои хуб дай. духонага квартира астае ки дар панҷум ошуна қарор дорад, 47 квадрати метре, бо об, свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. ремонтошам ремонтҳои замонавӣ, кондиционер, холодильник, стиральни машина, ҳамаи шароитош муҳайё аст. бо тамоми чизи чораш мегӯяд метиемша мегӯям мехел наистиям. нархи хона мегӯяд 250 000 сомонӣ аст бародарон, бо арзонтарам мешавад. дом, яъне ки духонага панҷум бошад, 47 квадрат, бо ина бо хели балкончаам доштае. 250 там мегӯяд. хай бо кадоми то мехаред маромад занг зада бештар маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо я лайки разанем фаромӯш накунем ва агар имконат бошад ҳамин навори моро силкаша дар кадом сайтҳое ки метавонед подлисач кунед, хела барои мо хуб мешид. ва кадомтон агар хонахар ки бошед дар комментария нависед аз куҷо мехарем, мо дар видеои оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯза. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.